додгоҳи шаҳри ваҳдат мурофиаи корманди собиқи милиса капитан хушвақт файзуллозодаро оғоз кард. ӯ дар хунукназарӣ муттаҳам мешавад, ки боиси марги маҳбуси 31-сола Меҳроҷиддин Гадозода шудааст. наздикони ҷавони кушташуда иддао доранд, ки ӯ ба шиканҷаи бераҳмона тоқат карда натавонист ва фавтид. дар ин бора Радиои Озодӣ рӯзи 3 июл хабар дод. тавре ба хабарнигори Озодӣ маълум гардид, мурофиаи Хушвақт Файзуллозода рӯзи 2 июл оғоз шуд, аммо рӯзноманигорон ба толори додгоҳ роҳ дода нашуданд. тибқи маводи парвандаи ҷиноӣ рӯзи 1 апрел сокини шаҳри Ваҳдат Меҳроҷиддин Гадозода аз ҷониби кормандони шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Ваҳдат бо иттиҳоми дуздӣ дастгир карда шуд. пас аз чанд соат кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба наздикони боздоштшуда дар бораи марги ӯ хабар доданд. ба гуфтаи онҳо, Меҳроҷиддин Гадозода бо мақсади аз ҷавобгарии ҷиноӣ канорагирӣ кардан гӯё аз тирезаи ошиёнаи сеюм ҷаҳидааст. дар навбати худ ҳимоятгари оилаи кушташуда Салимҷон Сайфуллоев ба натиҷаи ташхис шубҳа дорад. дар робита ба натиҷаҳои ташхиси тиббӣ дар парвандаи ҷиноӣ мехоҳам қайд кунам, ки дар пойҳо, қабурғаҳо ва китфҳои Меҳроҷиддин ягон осебе ба назар нарасидааст. ин нишон медиҳад, ки ташхиси тиббӣ ба ҳолатҳои парванда мувофиқат намекунад, зеро шахси вазнаш 75-80 кило, ки аз баландии 10-9 метр афтод, бешубҳа пойҳо ва қабурғаҳо осеб мебинанд. вай дар рӯй ва гардани худ осеби ҷисмонӣ дорад, ки ҳангоми кашола карда бурдани инсон дар замин рух медиҳад, гуфт ҳимоятгар. ҷолиби диққат аст, ки корманди полиси айбдоршаванда ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои тафтишотӣ ба ҳабс гирифта нашудааст, гарчанде ки ҷониби ҷабрдида дар ин бора борҳо эътироз карда бошад ҳам. айбдоршаванда таҳти ҳукми тарк накардани кишвар қарор гирифтааст. ёдрас мекунем, ки фаъолони ҳуқуқи башари Тоҷикистон мунтазам бонг мезананд, ки гирифтани эътироф тавассути шиканҷа ҷузъи ҷудонашавандаи фаъолияти кормандони амнияти Тоҷикистон мебошад.